Салом, мухлисон ва бинандагони азиз! Бо дархости зиёди шумо мо ин лаҳзаҳо меҳмони шаҳри бостонии Бохтар ҳастем ва тасмим гирифтем, ки меҳмони хонадони яке аз ҳунармандони ҷавон ва боистеъдоди кишвар, Аҳлиддини Фахриддин шавем. Сарпарасти шумо як духтар будаасту хостааст, ки тӯи шуморо вайрон кунад. Ҳама одам масалан дар тӯи ман омад, оилаи маро мегӯяд, ки медонӣ, ки ман Аялдин гудак дорум, духтарча дорум бо. Ва шунидам, ки аз шаҳри Бохтар ба шаҳри Душанбе кӯчиданӣ ҳастед. Ин овоз ҳақиқат дорад? Ина. Оҳо. Акула пухт. Шояд ки мехоҳед, ки ба ин восита гуноҳи худро Не, не, акаҷон, хай қадар гуноҳи хумон кардагим, акула бихӯрем, мемедазав. Фақат Хай, медонӣ ку, яхе духтаракои ҳофизаи моро дует мегӯй, дар рав хуша чорта ҳашт мегира. Э, ҳоли ма каму кӯб пурсим, як кавалер ма пурсим. Рафти ту бо дигар, маро карди хуни ҷигар, ай ҷони ман. Барои чӣ дӯстдоштаатонро нагирифтед, ба дӯстдоштаи худ нарасидед? Дар аксар таронаҳотон шикоят мекунед, ки шуморо партофту рафту нагирифту. Ман аз як чиз метарсам, ки модар ма ай даст биту, ман намедонам, ки чӣ хема, дар кадом ҳолат мешавам. Оҳ, замона, замона, ошиқӣ дурӯғ шидай, меҳру муҳаббати ишқ аз дили мо дур шидай. Аз мӯйҳои нолозим ранҷ мекашед ё дар муҳоҷират аз дарди миёну пову даст, хунукзадагӣ, простатит, суст будани мардонагӣ, асаб ва рехтани мӯи сар ранҷ мекашед? Пас барои сифати хубро ба даст овардан танҳо ба ин рақамҳо тамос гиред. Эпидемиумная паста барои боқувват кардани бадан ва мардонагӣ, хунукгирифтагӣ, рагкашидани пойҳо. Самюнван барои шахсоне, ки иштиҳо надоранд, хароб ҳастанд ва мехоҳанд вазн гиранд. Ҳамчунин барои варзишгарон низ пешниҳод карда мешавад. Барои сифати хубро ба даст овардан танҳо ба ин рақамҳо тамос гиред. Салом, мухлисон ва бинандагони азиз! Бо дархости зиёди шумо мо ин лаҳзаҳо меҳмони шаҳри бостонии Бохтар ҳастем ва тасмим гирифтем, ки меҳмони хонадони яке аз ҳунармандони ҷавон ва боистеъдоди кишвар, Аҳлиддини Фахриддин шавем. Ростӣ, мо боре ба хонадони онҳо меҳмон нашудаем ва суроғаи аниқи ӯро намедонем ва тасмим гирифтем, ки аввал ба ӯ занг мезанем ва дар куҷо будани ӯро аввал мефаҳмем ва баъдан ба хонаи онҳо раҳсипор мешавем. Алло. Салом алайкум. Ва алайкум ассалом. Аҳлиддини Фахриддин шумо? Бале, бале, ҳо. Саломатиё хубе, бародар? Мешава, чо қадр, акай Абдураҳмон. Шинохтӣ, ба фикрам. Ҳамроҳ ихтиром, чӣ мана мешиносам то? Зинда бошӣ, бародар. Абдураҳмон ҳастам аз канали Тоҷикон Груп. Хоб, акай. Ва бо дархости зиёди мухлисои шумо тасмим гирифтем, ки меҳмони шумо шавем. Шумо дар киҷо айни ҳол оли? Мо айни замон дар назди ҳайкали Исмоили Сомонӣ. А, шумо пеши Сомонӣ дар? Бале. Акаҷон, ман тарафи Берлин ба шинасагӣ нестем. Дар хонаи худатон ҳастед ё дар дигар ҷо? Не, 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 акаҷон, хона да нестам. Ман ростӣ ҳамин рӯзои якшанбе рашод мегирам, не, як ҷои моҳихӯрӣ ҳамҷа қасдияни мерам да, ман моҳи пеш пеш хӯрданда ҳамҷа мепазам. Беҳтарин, беҳтарин. Ва аз гуфтаҳои шумо бармеояд, ки Аҳлиддини Фахриддин барои мо моҳи бирён мекунад, мухлисони азиз. А бача, а бача, акула барои шумо бирён мекунем, бие шумо. Зинда бошед. Ва мухлисони азиз, аз занги телефонии мо маълум шуд, ки Аҳлиддини Фахриддин айни замон дар хонаи худашон қарор надоранд, балки дар як ҷо, ба гуфти худашон, ҳар ҳафта барои пухтану хӯрдани моҳи бирён мераванд. Ва мо меравем ва мебинем, ки Аҳлиддини Фахриддин то кадом андоза аз ӯҳдаи пухтани моҳи бирён ба хубӣ мебарояд. Шумо канали моро тарк накунед. Ва дӯстони азиз, мо кӯшиш намудем, баъд аз пурсуҷӯйҳои зиёд ба маҳалле, ки Аҳлиддини Фахриддин ҷойгир ҳастанд, инҷо як моҳихона будааст, ҳар ҳафта меомадааст барои хӯрдани моҳӣ. Маҳаллаи Лелин воқеъ дар шаҳри Бохтар аст ва мо меравем ва мебинем, ки бо Аҳлиддини Фахриддин чӣ гуна моҳиро бояд ки бирён кунем. Ва дӯстони азиз, бинобар иттилои шоҳидон, Аҳлиддини Фахриддин ана дар ҳамин утоқ қарор доранд. Мо кӯшиш мекунем, ки бо ӯ барномаро шурӯъ кунем. Биё, биё. Салом алайкум. Салом алайкум. Аҳлиддинҷон, хубе? Саломатӣ хубе? Салом алайкум. Беҳтар аст. Ман бо камера. Ман ва камера. Биё, бигзар, Саломат хуш омадӣ. бошед. Ва мебинем, инҷо шумо банди кор ҳастед. Консерт мондагиам филармонза. Ва дӯстони азиз. Консерти аввалини Аҳлиддини Фахриддин, фикр мекунам, дар Филармонияи давлатии Тоҷикистон, бори аввал рӯзи 21 март соати 13 бо номи Орзуи дерина баргузор мегардад. Шумо метавонед, ки чиптаҳоро дастрас кунед ва дар консерти ин ҳунарманд иштирок кунед. Ва мухлисони азиз, чӣ гуна ки ба иттилои шумо расондем, Аҳлиддин Фахриддин консерти нахустини худро дар шаҳри Душанбе санаи 21 март соати 13 баргузор мекунад. Биёед, Аҳлиддин, атрофи ҳамин консерт каме суҳбат кунем. Чаро соли гузашта не, 2 сол қабл не, маҳз ин сол консерти худро баргузор мекунед? Хайкад, ростӣ, аз сабабе ки шароит набуда, хай, шароит нав барқарор шуда, хубтарак шуда, ба ҳамин хотир кам мегӯям, ку ҳар чи вақт соати худша дорад. Ҳолон ки шумо метавонистед, ки 2 сол қабл ё 3 сол қабл ин консерти худро дар филармония баргузор кунед. Сарпараст набуд ё шароити иқтисодӣ набуд? Ман ҳамин аввал худам, акай Абдураҳмон, кор кардагиам. Ай аввал ҳамин худам меҳнат кардагиам, худам, мисол, чӣ хеле ҳамаи корҳои вазмина худам кардесам. Мисол, санъаткорро нигоҳ мекунӣ, спонсорошон мемонанд, даже ҳамоншон намедонанд, ки чанд сумай ҳамин зал. Анаки ман нав ҳаёта фаҳмидам, ки ин қадар, мисол, маблағи калон дай, не ки бо дастгирии акай Бахтовар, бародари мо, ҳамин қадар сари сол ман консерт нарасом, ҳам дастгирим кадар. Ва шунидам, ки аз шаҳри Бохтар ба шаҳри Душанбе кӯчиданӣ ҳастед. Ин овоз ҳақиқат дорад? Барои рушди ҳунари худ, рушди минбаъдаи санъататон. Ман, ростӣ, дар Душанбе хона доштам. Хонара, хайки, ростӣ, зиқ шидем, як ҳафта истодам дар Душанбе, ки шиносо ки набуд, ҳамкоро ки кам буд, ҳамин сабаб фурӯхтум, омадам, дар ҷа хонаи заминӣ барои падару модарам кардам. Барои ҳамин хотир ҳо ният да ҳаста, ки Душанбе да, мисол, бисёртар истодан дорам. Бале, ва биёед, аз пай омода кардани моҳӣ мешавем, мухлисони азиз. Бояд дар ин барнома бояд моҳӣ барои шумо. Бале, мо кӯшиш мекунем, аниқтараш шумо кӯшиш мекунед, ки ба хотири мухлисони худ ва ба хотири мо як моҳи бирён омода мекунед, моҳиро мехӯрем, баъд ба Душанбе рафта аз пайи омодагии консерти шумо низ мешавем. Лекин ман дар ҳаётум пухтагӣ нестем ягон чи. Хайр, кӯшиш мекунем, яке бемаза омада, илтимос, ҷуда нагу, майли, ака. Мо кӯшиш мекунем, ки моҳии шумо бомаза биёяд. Гап нест, ман ёра ҷо кунам. Хайр, мухлисо, ина шарти барнома ҳамин буда, ки мо бояд ягон чи бояд ҳунар худаш бояд омода кунад. Ҳунари ман бештар шеъру оҳанг қатъия, не ки кӯшиш мекунем ку. Гуфтем, акула бирён мекунӣ, на? Акула, о, акула. Акуларо хабидем хати хусрав. Зинда бошед. Хай, ина дидем, мухлисои азиз, и салат ша, и салата бу ҳоғам хед ба маззае ҳаста, ки ҷа хай бошем. Гирифта наметавонед. Биё, хай, ёрдам кака. Чира моҳира чӣ кадесай? Мариновать ша, ростӣ, хай, ка, мухлисои азиз, ура бояд ҳамин худчон қонунӣ бикунам. Ҳамин бирён карданша гуфтум, ки ман худам мекунам. Иншолло, барои ҳамин шумо як моҳӣ мекунам, ки ай акуладам бо калонтар бошад. Ва мухлисони азиз, Аҳлиддини Фахриддин айни замон дар ошхона қарор доранд ва меравем, ҳамроҳи ӯ аз пайи пухтани акула, ба гуфти худашон, мешавем. Хайна, руғанам тайёр шидагиай, мухлисо. Ина, хай, ҳозир дар ҳаёт мон моҳӣ пухтагӣ нестем, не ки кӯшиш мекунем, як моҳӣ баъдуе бипазем барои шумо. Хай, руған тайёра, мерем, моҳиро бигирем. Ина моҳӣ бо нагӯ, ки пухтагиай, хома. Ина ин худаш мариновать кардагӣ тайёра. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, мерем. Ина. Оҳо, акула пухт. Букшу болоша. Болоша маҳкам ки хеле дар тайёр мешавад. Ини руған намепара, ина дасто дар нараса, ки дасто осон мекунад. Барои чи қадар дар лагани калон бирён? Охи, моҳӣ ма акула пухтасам, моҳӣ абич напухтасам ку. Ман чӣ хеле ваъда кардам, он ваъда. Тақрибан барои чанд нафар? Ҳамин се нафар хушрӯ сер мекунад, се нафара сер. Ва шумо оператор. О, хай, оператор вақти камера бояд мекунад. Ва аз рӯи гуфти шумо, бори аввал аст, ки моҳӣ мепазед? Бале, бале. Қабл аз ин ягон хӯрок напухта будед? Ака, дар вақтҳое ки ҳофиз набудам, харабида будам, албатта, ки уҷа бояд худат хӯрок пазӣ, уҷа нест ягон одаме, ки хӯрок паза. Пельмени кардагиам, пухтагиам. Тухмбирён, качкабирён? Хай, ки тухмбирён ҳисоб намекунем. Ош палов чӣ? Мирам, гудаки говора меки, ош накардам, ягон ош напухтагиам. Бульёни урусиро ба зур мекунам, ака. Тақрибан баъд аз чанд дақиқа бояд омода шавад? Ки, хай, ака, бисёр местай, мумкин як 20-25 минута. Барои барои пурра пухтанаш, хушрӯ шиданаш. Боз мо як хак ждать мекунем, бояд гу бигардонем моҳиро. Як параш пухтеса. Ҳар ҳафта меоядам ба ҳамин ҷо? Ака, ҳар ҳафта не, як моҳда як се-чор бор меояд. Барои моҳи ҳамҷа мада маъқула. Мара як бародарам навозанда гуфт, ки ман тара як ҷое мебарам, моҳиро мехӯрӣ, хеле маззаш айдаҳана дамеравад. Ва ҳамин ҷо омадем, шитем, кадом меҳмоне ки биёяд, ҳамин ҷо меорем. Бале, бисёр дӯст медоред моҳиро? Моҳӣ албатта ки барои ҳамаи одамизод чашм да фоида дорад. Боз як матал аст, ки мегӯянд, ки моҳӣ агар бисёр бихӯрӣ, гуноҳат мерезад. Шояд ки мехоҳед, ки ба ҳамин восита гуноҳи худро Не, не, акаҷон, хай қадар гуноҳи худмон кардагим, акула бихӯрем, мерезав. Ки фоида намекунад. Ман хай шунавидагиам, дар Рамазонӣ мехӯрида бисёртар. Яру мегардонем шаб, камкам ёрдам кун. Ёрдам куне ки бо Алиддин Фахриддин дар моҳигириён сӯхт. Ин моҳӣ куҷо аст? Агар аз худи ҳамин шаҳри Бохтар аст? Моҳӣ. Моҳиҳои мисли Бохтар ам. Мисли Бохтар. Аз ҷиҳати экологӣ тоза аст. Бале, бале. Ва Алиддин, консерти наватон аз консертҳои қаблӣ бо чӣ фарқ хоҳад кард? Консерти навда иншоалло шабу рӯз хоб накардистам, ростӣ. Камкам занак занг мезана, мегӯяд, ҳамсоя кай меои хона? Хай дастаи кора бо ҳамсоя мешавем. Барои ҳамон хай ҳама меро пас сар мекунам. Мухлисода гуфтани ҳастам, ки мухлисои азиз, ман чӣ қадар ба меҳнату заҳмат зала орову сусу ҳамаи чишако, ҳами чизе ки ёфта дар ҳамонҷа дадастам да. Сурудо мисли сурудои пешина ҳастанд ё як фарқ? Албоми нав, ҳамаи сурудо нав мешавад. Ошиқона, ҷудоӣ, ҷазонаву сӯхтам, рақсонаву. пухтам. Не, уҷа ака, уҷа намесӯзӣ, уҷа Рақсӣ ҳам уҷа дар ҳаст. намегирӣ, уҷа фақат рақсӣ месӯзӣ. Яъне, мухлисони азиз, ба ғайр аз сурудҳои сӯхтаму пухтам, сурудҳои рақсӣ ҳам аст. Метавонед, ки дар толори филармония рақсу бозӣ ҳам кунед. Иншоалло, абаша. Дуэт чӣ? Дуэти нав бо кӣ мешавад? Дуэт ростӣ успел накардем, дар фикр будаку вақт бениҳоят кам буд. Фақат Кай сурудо медонӣ ку, яхе духтаракҳои ҳофизаи моро дуэт мегӯй, дар рав хуша чорта ҳашт мегира. Э, ҳоли ма каму кӯб пурсим, як кавалер ма пурсим, я намекира. Баъд дигар барои ҳамун дуэт дилу мондагия не Бо мекунам. ки Ҳамун рӯзи консерт бо фардаӣ кӣ мекунам. орзу доред, ки дуэт хонед аз ҳунармандои бонуи мо? Ма ростӣ аввали санъата сар кардам да ҳами Муҳаммад Рофеъро сурудоша бисёр гӯш мекунам. Дар вақтҳои мактаб дар чорабина иштирок мекардам, сурудои мехондум. Нозия Кароматулло, Муҳаммад Рофеъ хатм. Аз бонувон бо кӣ ният доред? Ҳамин Нозия Нозия Кароматулло қатъ бошад. мехонед. Меҳри Нигор мада ёд, санъаткорои хубам. Бисёр садошонро Аюдаи дӯст медоред. сурудои ҳиндӣ меброям, дарди дили ман. Худи шумо бештар киро гӯш мекунед? Ман ростӣ бисёртар кино тамошо мекунам, лекин худам эҷод мекунам. Сурудои ҳиндӣ гӯш мекунам, сурудои эронӣ гӯш мекунам. Ман ҳамаи суруда гӯш мекунам, хоҳ ҳофизи шинохта, ношинохта, ман ҳамун гӯш мекунам. Ҳар як одамизод дар ҳамун сурудаш як чи ба худаш як чи дорад. Яъне сурудое, ки ба дили шумо наздик ҳастанд. Бале, бале. Барои чӣ бештар сурудои ҳиндиро шумо тоҷикӣ карда мехонед? Ростӣ аввал мехондам, бози бас кардам, авторский. Авторский. Моҳӣ насӯзад, ози авторский О, о. мехапанд дигар. Боз моҳи авторский, моҳимон тайёр шидагия. Ҳозир дигар дуздиро бас кардем? Не, дуздӣ не, ӯ хай ки сурудое ки дар дил маъқула, мехоҳӣ, ки ҳамуро ба тарзи тоҷикӣ кунӣ. Аввал хеле ютубо, каналҳо кам буданд, ростӣ авторский кам буданд. Ҳозир анами хубиш анамидай, ки ҳар як кас меҳнат мекунад, эҷод айдуни дили худаш бирорад. Медонед, бисёр мухлисо ба шумо ин савола доданд, мегӯянд, ки шумо дар сурудатон бештар гиря мекунед. Хоб. Ман намегӯям, барои чӣ гиря мекунед, ман Не, мегӯям, ки ҳамин савола бутем, барои чӣ гиря мекунам, бугӯ. Ман мегӯям, ки ҳамун гиряҳо воқеӣ ҳастанд ё ин ки сохта? Рости, ака Абдураҳмон, як клип дар шумо чанд қад сарф мекунед сум? Ин аз Бахшиш. хароҷоти, аз хароҷоти клип вобаста аст. Ин Не, аз мисол, примерно. Тақрибан аз 1,5-2 ҳазор сомонӣ сар мешавад. Ана ма ӯ қадар ки дар клипҳом расход мекунем ку, агар ту дар ҷоя бошӣ, мотам мекунӣ, акаҷон. Яъне шумо барои суруд не, барои пулҳои сарф кардаатон гиря мекунед? Не, албатта ки ҳаҷ ва шӯхӣ аст. Ашки ман фақат барои модарам аст, барои модарҷонам. Ман хати модарам беҳад дар ҳаёт азоб кашидагиам. Ҳамин модарам барои ман ҷону ҷигар аст, падару модар. Саломат бошед. Ашкои ман фақат барои ҳамон аст. Медонед, баъзан ҳунармандо ҳангоми сабти клип аз пиёзу аз ҳар гуна чизо Не, ман истифода продукта мебаранд. истифода намебарам, ман бепродукта гиря мекунам. Саломат бошед. Ва Алиддин, ба фикри шумо, аз ҳама таронаи муваффақи шумо дар эҷодиятатон кадом тарона буд? Рафти ту бо дигар. Ҳамин тарона чанд қисм шуда, фикр мекунед? Рафти ту бо дигар. Маро кардӣ хуни ҷигар, ай ҷони ман, бо касе ҳам оғӯш ман накардӣ ту фаромӯш, ай ҷони ман. Саломат бошед. Ва мухлисони азиз, моҳӣ аллакай бирён шуд, омода шуд. Аҳлиддин моҳиро мебардорам. Ина равғанош буреза. Ина акула тайёр шуд. Саломат бошед. Шумо розӣ ҳастед? Тонистам авдай кор биромадам. Беҳтарин. Ва мухлисони азиз, мана бо чашми худ дидед, ки Аҳлиддин Фахриддин моҳиро худашон бирён карданд. Биё хай, марамат. Саломат бошед. Бинандагони азиз, барномаи мо давом дорад ва чӣ гуна ки ба ҳамаи шумо маълум аст, Аҳлиддин Фахриддин оиладор ҳастанд ва бисёр мухлисон мехоҳанд, ки дар бораи зиндагии пасипардагии шумо маълумот дошта бошанд. Хай, кадом ман дар тӯи шумо будам, дар ёдам ҳаст, дар як тарабхона, вале солаш дар хотирам нест, кадом сол буд? 2017 ами охирош, 2018 омадан набуд тӯи ман. Бо интихоби худатон оиладор шуда будед ё ин ки падару модар? Албатта ки падару модар. Ман аз ҳамин аввали ҳамин мисол санъата сар кардан, аз аввале ки ба ҳамин воя расидагӣ, ман сухани падару модарро рад кардагӣ нестам. Барои интихоб падару модари ман мада интихоб кардагиан, дар ҳаёт шикастам хӯрдагӣ нестам. Яъне хушбахт гаштед? Бале, шукрона Худованд, соҳиби сета духтарча, се фарзанд, зиндагии хуб, оилаи хуб. Барои чӣ дӯстдоштаатонро нагирифтед, ба дӯстдоштаи худ нарасидед? Дар аксар таронаҳотон шикоят мекунед, ки шуморо партофту рафту нагирифту. Ин овоза ҳақиқат дорад? Акнун дар ин бобат ман қатъи оилаам гап задам, ки дигар суҳбат намекунам. Вақте ки саволот додам, бояд одамизод ҷавоб диҳад. Ҳар як одамизод ошиқ мешавад дар ҳаёт, я ёшигарӣ мекунад. Ҳамонро бояд ту як хеле бигзаронӣ, ҳушта ё ба байтхонӣ бигирӣ, ё ба рассомия, ё ки ба ягон кор, ё ки ба ҳамун нанг номуси ҳамон мешавад, ки ту миллионер мешавӣ. Ту камбағале, вақте тура духта кидат мекунад, ту мегӯӣ ман як бало кунам, бояд бар қасди ҳамин бошам. Сабаби пешрафти шумо мегардад. Ан ҳамин мумкин ҳамин сирри ҳамин ҳофизи ман ҳамин бошад. Мумкин ки ҳамун нанги ҳамун овардагия, ки ман коре кунам, ҳамун одам дар ҳаёт бубинад, бусӯзад, дар бигирад, пажар шавад. Барои чӣ бо шумо оиладор нашуд? Рости як ду одам ҳамин як сухан дорам ба ҳама мухлисон, ба ҳама подписчикон, бародарон. Кадом одаме ки касеро нағз мебинад, ҳеҷ вақт ба гапи мардум бовар накунад. Инам хеле овозҳо мешавад ку, э аруса қати фалонӣ дидем, ӯ қати ӯ будай, э ӯ хеле дар ҳаққи ту хиёнат мекардай. Ҳамин гапҳо дурӯғанд. Мобайнда як одаме ғалтид, ки вайам дӯст медошта ӯра. Ҳамон одам коре кард, гуфт на ай ту мешавам, на ай ман. Ҳамон кор шуд. Дили шуморо сард кард ва худи шумо нахостед ё ин ки ӯ духтар нахост? Вақте ки ман духтара гуфтам, ки ту ҳам одам қати ту гап мезанӣ, ту отношение доштаи, гуфт ки раҳмати калон, оби дашт рех. Ман коре мекунам, дар як ҳафта ту мефаҳмӣ ман чӣ хел духтарам. Ту мара мисол ҳозир туҳмат кардӣ, гуфт. Баъди ҳафта туш тамом. Яъне ки ин овоза ҳақиқат надоштааст, ӯ дигар нафарро дӯст намедоштааст, душмани шумо миёни шумо даромада, шуморо аз ҳамдигар Анамо одаме ки айраҳ задагӣ буд, анамо инсон ҳамуро дӯст медоштае. Ӯ гирифташ ё бо дигар нафар гирифт? Ӯ дар ҳамсоягӣ будам. Не, вай нагирифт. Вай гуфтум ку сухан кард, ки ту на айма мешавӣ, на аялдин. Анехе мобайндиро ҳаста, амиро ҳеҷ вақт бовар накунед. Фаҳмом. Ва дар тӯи шумо ман иштирок доштам, онҷо як ҳодиса рух дод, рости гап ман он қадар хуб нафаҳмидам ва аз рӯи ҳамон гапу садоҳо, овозаҳо гӯё ки сарпарасти шумо як духтар будаасту хостааст, ки тӯи шуморо вайрон кунад. Ин ҳақиқат дошт? Ҳамон ҳодисаро камтар ба мухлисон шарҳ медиҳед? Ростӣ беғарзаи тӯям хай буд, як духтарак буд, мақсад дастгирӣ мекард, лекин ҳозир пушаймон шудагия, ки мақсад чӣ вақт мисол ман дар ҳаққи ту ҳамин кора кардаму тура ҳар гапҳои безеб задам. Ҳамон одам мақсад дар тӯи ман омаду ман фикр кардам, ки ҳозир ҳамин ягон сари устолам мекаша, вайрон мекунад, воқеа мешавад, ё микрофонро гирифта ягон сухан мекунад. Дӯстои беҳтарин ки дар тӯй буд, ҳамо ису бурдан рақс кард, қати иш қати уш рақс кард, ҳамон то оз таки айдар берунш карда, худаш хид накардам одам. Айдар як намуд буровардан, берунаш кардам, ки ҳамон одамам, мисол, на зарараш расидак, на ягон гапи зиёдтиш. Ҳоло чӣ, тамоман робита надоред? Ака, робитаи салом алейк ҳаст, албатта, ки салом алейк. Шахсе ки барои ту инами қадар кӯмак кунад, бояд ту фаромӯш накунӣ, ки ҳамон одам барои ту карда. Не ки ман ҳамаша баргардондум, масъалаи маблағӣ буд, ҳамин ҳамаша ба ҳамун чанд қай буд, бо бар зиёд баргардондум. Ҳозир пушаймон ҳастае, ки чӣ ба ҳам, мисол, дар ҳақиқат ҳамин хел, мисол, гапа задам, фақат гапи холӣ зада, туи ман ягон гапи зиёдӣ нашид. Пас аз туй як ҳафта баъди зиндагӣ, без савол, ака, худам гап занам давоми зиндагира. Пас аз ту як духтараки мӯйсарзард меояд хона, дара тахтақ мекунам, дара тахтақ мекунам, оилаам меброяд. Ман пешаи ҳами оиладор шудам, ман занмам фаҳмонда будам, ки ман анаме қадар чизора пас сар кардагим. Ту бояд бидонӣ, пешакӣ бифаҳмӣ, ай ақиб нафаҳмӣ. Ҳама вақт касе ки зан мегирад, бояд историяша бифаҳмонад. Гузаштаи худро бояд. Вақте дар зиндагӣ ва ё бидроян, аллакай уже ту тайёр нестӣ, бояд фундамента тайёр кунӣ аввал. Дар ҳамон ҳолат, мисол, оилаи мара мега, ки медонӣ, ки ман аялдин гудак дорум, духтарча дорум, бо мега: «Хай, майли, охи, дошта бошӣ, биёр, худам калонш мекунем». Ин дигар духтар? Дигар духтар дари моро тахтақ мекунад. Фақат ҳамин хаша оила медонад, ки мӯи сараш зар буд. Мега: «Медонӣ, ки ман аялдин духтарча дорум?» Мега: «Майли». Оилаи ма уже, оила ма фаҳмондагим, ки туҳматҳо бисёр мешавад, ту бояд бовар накунӣ, вай тайёра. Майли, хоб, охи, биёр, калон мекунем гудака. Вай духтар изо мекашам, меравад. И баъдай туям хеле корошид. Вақте ки дидан, оилаи ма дар ҳақиқат дар бари ман рост аст, маро дӯст медорад, дигар ягонташ яъне ба дар шумо зиндагӣ ман натонистам ба шумо дахолат боварӣ дорад. Ва дар клипҳо ҳангоми духтарони зебо нақш меофаред, намедонам, оғӯш мегиред, буса мекунед, рашк намекунад ё ин ки аллакай одат кардаанд? Ман ҳамаёро гуфтам, ку дар аввали оиладор шидан фаҳмондум, ки ман Ӯ медонист, ки бо кӣ оиладор мешавад, санъаткор аст. Ман клип мекунам, ман, мисол, қати духтару даст ба даст ягон гап мешавад, ту бояд тайёр бошӣ, ту пешакӣ фикр кун. Ман намехоҳам ҳаёти як духтари дигарро бисӯзонам, чунки ман ховар дорам, бо фарзанд дорам оянда. Ва моҳии пухтаи шумо дар ҳақиқат хеле болаззат аст. Мухлисони азиз, бори аввал ҳам бошад, моҳиҳои Бохтар бисёр моҳиҳои бомазза, моҳии фарбеҳ махсусан ман ҳамин. Реально, именно ту пухтани? Боварӣ намесаям, ба худо. Ти хеле ҳанар гаштем ресторану дакуда. Продукта мехарем, ман худ мавқул мекунам. Янга барномаи моро тамошо кунаду баъд дар хона гӯяд, ки ана моҳӣ пас чӣ кор мекунед, мепазед? Сирта хош кардем. Бале, саломат бошед ва ташаккур мегӯем ба шумо. Ва барои мухлисон аз ягон таронаи наватон чор мисра, агар имкон бошад, таронае ки ҳанӯз сабт нашудааст. Мехом ошиқӣ ба мисли ошиқиҳои гузашта бошад, мехом ошиқи ҳозира замона се рӯз набошад, мехом муҳаббатҳое ки пеш буд, имрӯз баргардад. Ҳар як Лайлие бар Маҷнунаш аҳд мекунад, аз аҳд нагардад, аз аҳд нагардад. Оҳ, замона, замона, ошиқӣ дурӯғ шидай, меҳру муҳаббати ишқ аз дили мо дур шидай. Оҳ, замона, замона, ошиқӣ дурӯғ шидай, меҳру муҳаббати ишқ аз дили мо дур шидай. Албатта, ки ин суруд дар бораи ҳамин шахсиятҳое буд, ки ҳамин пештара вақт мо, мисол, хеле рости гап набуд, ки возможность барои ту дасти духтара биқапӣ, қатиш озод имо қати гап занӣ, во бихӯрӣ. Фақат хат менавистӣ, хат менавистӣ. Бо бобиёмон румолча медоданд, агар, мисол, киноро да бошем, румолча медоданд. Вақте ки румолчаро баргардон, аллакай мешава, отказ мекунада, мисол, рад мекунада ишқа. Ман ҳамора мисол овардам: ошиқи пешина киҷову ҳозира киҷо. Ҳозираро нигоҳ мекунед, имо хат спокойно гаштса, бега во худеса парк да гаштеста. Ай киҷо парк да мегаштӣ? Фақат хат менавистӣ, я диски, дискира дадош меандохтӣ, ма киноро тамошо мекард, мушти нишма дадуни кино чот ки мешид. Уже ошиқи анаму буд, ошиқи асосӣ меҳр буд. Аҳлиддин, дар зиндагӣ ҳар як инсон аз чизе метарсад: аз туҳмат, аз ғайбат. Шумо бештар аз чӣ метарсед? Ман аз як чиз метарсам, ки аввалин дараҷа Модар ма ай даст биту, ман намедонам, ки чӣ хема, дар кадом ҳолат мешавам. Фақат дар фикри ман меояд, модари ман давление дорад. Ҳама вақт ай ҳамин чиз, мисол, ман тайёр нестам да дар ҳамин чиз. Бояд одамизод ҳама чиза тайёр бошад. Баъд дуюм, ай мошин тез, ҳамин мошина тез ҳай кунам, асабои ман вайрон мешавад, вообще намебардорам. Худатон мошин меронед? Не, ма як бор мошини ҳамин Хусравҷон дудар ма заводить кардам, стартерша сӯзондум. Заводить кардан да стартера бисӯзондум, ба фикрам ҳай кунам, атора мезанам. Метарсед? Барои ҳамин ба ҳамин чиз метарсам. Ва се хислати баъде, ки дар шумо ҳаст, мехоҳед аз он даст бикашед, аммо наметавонед, ҳастан ҳамхел хислатҳо? Баъдам не, ё нохуб гӯем, ё хислате, ки ба шумо писанд нест, мехоҳед, ки аз он даст бикашед. Бале, як хислатум ҳамия, ки комментарияда менависонам, ответ метум. Ҷавоб ҳамин дар мегардед. Ҷавоби ҳамун гапаш бояд ман ответ натам, бояд ё удалить кунам, ё ки як гапе бизанам, ки ҳамда таъсир кунад. Ана ҳамин чӣ одам асабӣ мешавам, дар одамам баробари ҳамун, мисол, асабонӣ мешавам, мерам. Дигар хай, хислатом намедонам, вроде нормальный. Дигар хуб аст. Аз ҳама тӯҳфаи қимате, ки аз ягон мухлис ё дӯстатон гирифта будед, чӣ буд? Аз ҳама тӯҳфаи қимат аз дӯстам гирифтам, ки мара як суруда ёрдам кардагия, то ҳозира ҳамун суруд мара, мисол, дар ҳама ҷо муаррифӣ кардагия. Наҷибулло бародари мо ҳастай, Маҷидзода Наҷибулло бародармон, суруди «Рафти ту бо дигара» покиза ба клип, ба ҳамаш кардагия. Ман ҳама вақт миннатдорум аямон. Яъне аз ҳама тӯҳфаи қимат барои шумо ҳамин тарона буд. Бо беғарза як тӯҳфаи ногаҳонӣ аст, ки акай Муҳаммадҷон ина дар бари мо ҳастай, консертмона бурд қатъи акай Бахтовар, ҳардуш ҳамин моро дастгирӣ кардагиянд, ки барои мо тӯҳфаи беарзиша. Саломат бошед ва ташаккур мегӯем ба шумо, ки даъвати моро қабул кардед, дар барномаи мо ширкат варзидед, барои мо ба хотири мухлисон моҳӣ бирён кардед, бори аввал аст. Ва чӣ нақшаҳо доред, ба ғайр аз оне ки рӯзи 21-уми март дар Филармонияи давлатӣ консерт доред? Ҳамин нақшаи консерта кашидагиам, акаҷон, ака Абдураҳмон, ҳамин нақшаи ман худаш як албомай. Ҳамин сурудорам асад то бо буҷети калон шидана. Мухлисои азиз, ман бачаи боибача нестам, ман бачаи миёнаям. Ман катагӣ намекунам, ки ман фалон мекунам, фалон метавонам. Ҳамин ҳамаш бо дастгирии шумо. Шумо ки сайтда медуред, мара дастгирӣ мекунед, просмотр мекунед, ҳамура бо гирифта дар худаш мезанам. Яхе одам аста, бигирем, як мошин кунем, як хона кунем. Мада неинтересный мошин, хона. Мара ҳамин саломатии хонагиамон боша, ай худам боша, бас. Аймада фақат чизе ки омадаеса да ҳамин мухлисо. Бо нигоҳ мекунам оянда да яке шида, бо ягон клипаки дига хушрӯ мекунам. Ҳамаша айрӯи ҳамун Ва кор нигоҳ мекунам. таманниёти шумо дар охир ба мухлисонатон? Таманниёти ман ҳамин аст барои мухлисон: ана канали Тоҷикон Групда подписаться кунед. Беҳтарин барномаи ина хестан, ин қадар раҳи дуроз и бародаро омадан барои мо. Хуш омади, акаҷон. Саломат бошед. Ҳазор раҳмат. Албатта, ин бо дархости мухлисони худи шумо буд. Дар комментариҳо бисёр хоҳиш карданд, ки мо меҳмони шумо шавем. Барномаи «Дар меҳмонии ҳунарманд» буд аз шаҳри Бохтар ва мо меҳмони Аҳлиддини Фахриддин будем. Шумо ба канали мо ва ба канали Аҳлиддини Фахриддин обуна шуданро фаромӯш насозед. Инак овозхони эстрадаи тоҷик Аҳлиддини Фахриддин нахустин бор дар Филармонияи давлатии Тоҷикистон мухлисони худро истиқбол мегирад. Рафти ту бо дигар, маро карди хуни. 21 март, соати 13, дер намонед.